Суҳроб Отаев. Ман шумо как Суҳроб Отаев. Ако айнакатона кашид намешавад? Ман бояд бир дига менам нишон медиҳам. Табобат мешавад? Духтурон чӣ гуфта истоданд? 5000 гуфт, $5000 медодам. Ҳамаша манам сарф кардагӣ. Наслҳои навро гирифта дар ҳамин ҷода тарбия. Реально мегӯям, ман фарш бисёр мехонам. Ман худам вол насл хонда медам, ман чӣ ёд метиҳам ман? Дар як рӯз то 7 маърака рафтаед. Ин ҳоли Осиёи Миёнаи он кас карда наметавонад. Нисбати шумо шунида будам ки намешавад окои ман. Ҳамаша ман мошинамро тӯҳфа мекунам гуфтам, аммо арзиши мошинам 20000 ми чанд ҳазор қимат буд. Ман кредит доштам, ҳам ту метиҳам гуфтам. Барои чӣ ба исбот кардан ҳамун солу замонош? Ман гуфтам ки ман худам бу уверенный одам. Чашмони масти ҷодуят. Аз YouTube канали Аҳрори Channel тамошо кунед. Рӯи сиёҳат афсона кардааст маро, чашмони масти ҷодуят девона кардааст маро. Тахминан аз соли 2003 то 2009 ҷодаи санъати Суғдзамин як санъаткори шӯҳратманд, як санъаткори хеле ва хеле шинохтаву варзидаро дошт ва имрӯз ҳам дорад, аммо шӯҳрати ин санъаткор аз соли 2003 то 2009 ба дараҷаи максималӣ буд. Қабл аз оне ки исму шарафашонро вирди забон орам, қайд карда гузаштани ҳастам ки сарпарасти кулли ҳар як барномаи мо ин албатта бонки Имон Интернешнал аст. Ин бонк албатта ба хотири осон намудани мушкилоти молиявии шумо корти визаро ба шумо пешниҳод мекунад, ки ин корт дар зиёда аз 100 давлати дунё кор меояд. Маслиҳат медиҳам ки ҳар он нуқтаҳои хизматрасонии бонки Имон Интернешнал ки ба шумо қулай аст, ҳозир шавед ва корти визаро ба даст ореду мушкилоти молиявиятонро куллан осон намоед. Имрӯз дар ин студияи мо, дар суҳбати мо овозхони дӯстдоштаи шумо Суҳроб Отаев. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом дӯстам. Суҳроб ака, хуш омадед. Саломат бошам. Ай шӯхи дилороям, ай булбули гӯёям, адоят мешавам охир, ғуломат мешавам охир. Барои ту намоям ман саодат, таманно, таманно, таманно. Манам бечораи танҳо, ту ҳасти аз ҳама зебо. Бе гули рӯи ту ҳеҷ аз баҳор, эй гули ман. Парвина, ту ишқи дили ман, Парвина, туи хуршеди ман. Аз дидори шумо албатта хурсанд ҳастем. Моям хурсанд. Ман бидуни тааҷҷуб гуфта метавонам ки ана ҳамин интервю, ана ҳамин мусоҳибаро ҳаводорони шумо чанд сол инҷониб интизорӣ мекашиданд ва чанд сол инҷониб аз мо дархост мекарданд. Саломат бошед. Саломи гарми шумо ба онҳо. Дуруд ба ҳар яки шумоён, тамошобинони азиз канали Аҳрор Channel. Ҳамхел? Аҳрори Channel. Саломат бошанд. Мо имрӯз кӯшиш мекунем ба ҳар як саволҳои шумо посух гӯем то қадри имкон ҳамроҳи тамошобинон мешавем. Умуман дар умум гӯем вақтҳои охир ё солҳои охир барои чӣ масалан мусоҳибаи шумо бо журналистҳо, бо рӯзноманигорҳо, бо ҳамкасбҳои мо кам аст? Ман ки дар чанд интервю кӯҳна, агар он шахсоне ки зиёда аз 5 сол, 10 сол пешаги дидагӣ бошад, гуфта гузашта будам ки ман бемории лицевой неврит бо забони русӣ мегӯям, неврит. Ҳамин беморӣ дучор шудам ин соли 2006. Аз ҳамин сабаб ки ман он давро хеле графикам гуфти русо полный буд, то қадри имкон натонистам муолиҷа кунам, бемориро шифо ёфта натонистам он вақт. Аз ҳамин сабаб менам дубора ҳамин касалам бо Хуруҷ кард. Ҳамин хел бо аз нав мешад, ҳамин хостам камтар танаффус кунам. Соли 99 боз ман ҳамин соҳа ба 99 ман соҳаи санъат ба 2003 ҳамчун Суҳроб Ботаев мана мешиносанд. Ман ҳам фақат ҳофиз нестам, санъаткор, ман ҳам кори аранжировка ин корам дорам ё дигар дигар соҳаи ана видео, ҳам аудио, ҳам видео, ҳам студияи худро дорам. Аз ҳамин сабаб ман камакак ҳаминам ман ба тормозить кард, гуфти русо. Танаффус ба ҳам чики бисёр нервҳо ҳамаш монда мешавад. Агар аксарияти видеоҳои медонам, ман бисёртар шаҳристон сайру гаштам. Ин лицевой неврит, ам ранги Дмитрий Нагиев, агар актёре ки мешиносед, баранда. Манам мисли он кас ҳамин 2006 ҳисоби кусам ки тӯям бениҳоят бисёр буд. Ман агар аз рӯи агар вай гирид, медицина гирид, ман вообще на судхонам на кор, рафта беморхона ман табобат кардам нако буд. Наметавонам, охир ман баъзе тӯйҳое ки мо 2 сол пеш заказ мекунанд, як сол ман хел тӯйҳо медонам ки 2 сол пеш рафта Россия пул кор мекунад, рӯзи зодрӯзаш мегирад, дӯстосиша мегирад, сони мебиёд ба ӯ банка заклад доду мондагӣ, фаҳмдосид, намешавад. Соли чанд буд? 2008 буд назарам. 4 маҳ қариб ман рӯзи холигим набуд. 4 маҳ як рӯзи холигим набуд. 7 той рафтагӣ ман рӯз ҳозир хандам мебиёд. Дар як рӯз. Як рӯз ба 7 той. Агар ман наҳор намерам, беку бериди Домуталбон он вақтанда буд. Домуталбони худам мегузарам, ба ҳисоби сета тӯи худам мондагиш ба ман ансамбл месозам. Мехоҳам мебод, юх ту рафтан дар кор. Например, тӯи худам Домуталбон мерам, соати 10 мешавад. Фаҳмидед, тӯи тамом мешавад, тӯи асосӣ соати 2 сар мешавад ё 1 ба мехеда. Мобайни ин ба ман ягон ҷо бо табликот ним соат, як соат рафта хонда мебиём. Ансамбл унҷо месозам. Фаҳмидед? Смотря тӯяма мувофиқ. Аллаку тӯи худамро гузарондам ку бо мобайнангиша. Мобайнангиша мегузаронам. Унҷо ҷамъбаст ки шуд, бо тӯи шабама вақт аст ку, бо дигар ҷова, амихе бо ансамбл сохтаги ман рафта ним соат, як соат унҷо мегузаронам. Шаба бо тӯи худам Хуҷанда меём, намедонам куҷо ки ё Масҷоб мешавад, ё Исфара мешавад, ё дигар ҷо, вай бо успеть кида мерам. Анакун бо зодрӯз буд вақто. Фаҳмидед? Ёру дӯст бисёр ё ки инҷо агар тӯй бошад, ягон ҷо мерафтам, ҳамин зодрӯз бисёр буд. Як ҷо ҳисоб кунам, 7 ба ҳисоби ҳамин рафта судхонӣ рӯзом аст. Ҳамин нагрузка буд. Ин ки ави медицина бояд ҳамаша партофта табобат кардам нако буд, имконият набуд. Пурра табобат мешавад? Духтурон чӣ гуфта истоданд? Мешуд. Ман намедонам, ман нам стадиш ҳасте. Стадии ман нисбат ба дигаро вазинаш. Ин бам ҳар хел одам ба кому-то повезет, гуфти русо. Кому-то не повезет. Ман кам хел шуд. Просто ку набин асби ин чӣ мешавад. Ман бисёр ку мардум хафа нашаванд, мухлисо. Моя мана заказ мекунанд, ана рӯзмоя намиста, например, мардуми дурдаст, ана ноҳияҳо, ҷои барф ми, зимистон ми, хунук ми, фарқ надорад. Аку мардум мехоҳанд ки ман ҳамихе мана телевизор мебинам, тӯяшон биям, бояд ман ҳамихе бошам, костюм, галстук, ё дигар. Аку ман телпак ё шапкаи хел пӯшиш мегӯям, намешавад. Ҳамон пӯшишман барби як бор афт бинам, рӯта бинам, чеҳрата бинам, мегӯям, рад карда намешавад. Аку унҷо прическа месми, зимистон, барф ми, хунук ми, фарқаш надорад. Ман ғончи мерам, вай ғончи перевалоша, агар рафтагӣ бошад дигар, дар вай соли нав росрол рафтагӣ будам, вай перевало мебинед ки ё Айни, ё дигар, ё Панҷикент, ҳама ин ҷо ман на зимистон мегӯям, на тобистон мегӯям, мерим мухлисо. Яъне бинандаои арҷманд, шумо нагӯед ки ако айнакатона кашид намешавад ми гуфта, яъне ки поини ҳаминҳоям ман бахшиш, ман дар Фейсбук бениҳоят аудиториям васеъ аст, ҳама иностранцо почти бошад 10% мардуми мо камтар хай ҳастанд, аксарияташ нима ҳама иностранцо. Ман бисёртар бо онҳо фақат русӣ ва ҳамсола оиди русӣ суни очки бисёр очкита каш истеса, ман бо мардуми худом менависам. Ман гуфтам, масалан, видеообращение ки рафтам, агар ягон рӯз бинед, зам 200 ҳазор чанд зиёда аз 5000 комментарийш аст. Ҳамаша одам чӣ мегӯям, просто ин ман бояд бор дига менам нишон медиҳам. Ин касал амихе шуд ки лаб ман ҷанда буда, фаҳмидед, ман очки монда, ман мехе тӯй мегузондам, ман соли бо 2000 ман живой полностью барабан буд, ман ба чӣ мегӯяд, ҳама пешравиш ман ба пеши пеши инструментҳо ман буд. Ҳамин соли 2007, 2006 то 2009 полностью мо зинда ҳамин дута сета сурудои шлягер ки аз бис ки бисёр талаб мекардам, ҳамуна фонограмма мемондам, а так полностью аҳсираш то одиши мо зинда мехондем. Акун чӣ гӯям, шумо ба дидам, ҳамин нагрузка бо студия бо корам, бо эҷодиёт, ҳамаша чунки худам мекунам. Ман то ҳамин видеоҳое ки намодаҳои шумо мебинед, ҳамаша худам ман монтаж мекунам, худам додарам съёмка мекунад, ё ҳамин режиссёрро киро мекунам, пулашонро метиҳам, ё сценарийш предлагать мекунам. Ҳамин чизо вай мешавад, лекин аз худам мегузарад. Чунки ман кори як каса мақбул карда наметавонам, дигар карда наметавонам худам. Фаҳмидед? Ман ҳозир, например, дигар офизо нақс мерад, пулаш метад, кораш мекунам, мегӯяд разнообразие. Ман ҳамин қадар кӯшиш мекунам, намерам, мегирам, наворошо мегирам, запис мекунам, пулаш бам кордор намешавам. Мекунам ради интерес, ман кардагӣ, ҳамааш ба запис кардагӣ. Бо ини худам, чунки ман ин соҳаи медонам, шумо чӣ қадар касби худ доред, ман ин соҳаи касбиша медонам. Сабаби очкиро мо фаҳмидем. Ман худама гуфти русо чӣ гӯш мо вам так комфортно. Мне и комфортно, как рыба в воде. Фаҳмидед? Як савол медид, ман шумо ба ҷавоб дода наметавонам. Фаҳмидед? Худама озод ҳис намекунам. Ҳамин ба ҳамин очки мепӯшам, саҳна буям ё дигару дигараш худама озод ҳис мекунам. Ҳамин ҳама одат кардем. Ёдам ҳаст вақте ки хурд будем, клипҳои шумо тавассути телевизионҳои маҳаллӣ манзур мегардид. Ҳамон замонҳо ҳам ороишоти мӯи шумо ҳамин гуна ва аз ин ҳам баландтар буд. Роҳи санъати гиред, имидж. Шумо аз ман нағз медонед. Аз ман ҳамаш барои чӣ саҳна ба худто муаррифӣ кардам, ҳам чеҳрата. Мана мен ҳозир километр мана мешиносад, фаҳмидед? Як ҷиҳат ин нағз, барои саҳна нағз, ин номи ман. Боз ман баъзе ёдамон ҳаст, пеш тоя мерафтам, агар ягон лиша ман гирифта бошам, чизҳоро бо тайф дегӯрӯзо ҳайдем, мегуфтаги рӯзошонам ҳастде. Ако ҳамин бо одат, чишми мардум одат кардагӣ, фаҳмидед? Ҳамина мана чеҳре ки қабул кардам, фаҳмидед? Ман пастам мекунам, ҳамааш ба ман байбане, ҳамин просто чашми мардум ҳамин бешиштагӣ. Нигоҳу бинаш мушкил не? Хеле албатта мушкилишам ҳасту. Хай, ҳамааш ба одат кардем. Суҳроб ака, мана ҳар як инсон ки ман дар боло қайд карда гузаштам, як давру замони худашро дорад. Инро мана бо худатон хубтар медонед, чунки шумо аз сар гузаронидед. Тахминан аз солҳои 2003 2009 воқеан ҳам шӯҳрати шумо дар кишвар, хосатан дар вилояти Суғд, ҳадду канор надошт. Мана худатон ҳам гуфтед ки дар як рӯз то 7 маърака рафтаед. Шояд ин дар Тоҷикистон рекорд бошад. Ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. Шояд. Он вақто зодрӯз буд. Ёру дӯст ё табрикотам мерафтим. Бисёр ҷӯраҳо ку ошноам тояту гузор як хонанда меҳмон шав, як пиёли чой гуфта бисёр маълум мешуд. Ихлакшам сабабгораш ҳастем. Ба дараҷаи максималӣ то 7, аммо то 5 маъракаву 6 маърака хеле зиёд. Асосиш 3 точно. Дар як рӯз. Албатта ройгон намерафтед. Ха, худо шукр. Ошатон шава. Мо масалан намегӯем ки чанд пул рафтед. Дар натиҷаи ба даст овардани ин қадар маблағ ё даромади молиявӣ ба худ чӣ карда тавонистед? Чӣ сохта, чӣ захира карда тавонистед? Ман бисёр сайргашт мекунам, додари азиз. Ман бисёр сайргашт мекунам. Нисфи Аврупоро дида омадам. Нисфи Аврупо, он шаҳри Европа худтон нағз медонед, онҷо ҳама фақат маблағ ки нисфаша дида омадам. Худо хоҳад мана бо ҳоли пешба нақшаҳо калом, мана худо хоҳад мана Хитой, тарафи Таиланд бо нақшаҳо ҳаст, худо хоҳад. Даромади молиявии шумо фақат ба сайру гашт рафт? Ин ҳам як тараф, хай 3-4 хона дорам, худо шукр пеша. Ҳамин иҷорашини нозим ман хонаҳо дорам, якчанд хай ман падару модар ба худам ба ҳамин шукрам аш ба. Хумори ҳамон рӯзҳо мегирад, Суҳроб ака? Мана имрӯз табиист ки масалан дар як рӯз 4-5 шахсе ки аз пушти пул намедавам. Ман худамро уверен, мефаҳмед? Ини Аврупою, Россию, Эрони мусиқӣ гӯш мекунед ки ман як ба як звучаниш карда метавонам. Ин ҳоли Осиёи миёнаи он кас карда наметавонам. Фаҳмидед? Ман ҳамина соли 2008 2009 сар карда будам, ҳамин чиз ман ҷудо монеъ гирад. Ман ҳамин даканца рафта ҷош ба намонам, ман ҳамин хел хоҳӣ дорам, мебахшед гапи худованд ки гӯ. Ҳамин ман мақсад гузошта будам, ман рафта ҳозир ман як ба як карда метавонам. Ин чунки замона тараққӣ кард компютерам. Ҳамин чӣ хел эронӣ гӯш мекунед ки ман Орон Афшор ё дигар дигар, например, Россия ё ки ҳамон зарубежный гӯш мекунед ки чизи Аврупои Запада. Айна ҳамин хел звучание мекунанд. Фаҳмидед? Мусиқияш ё ки овозхонии шумо? Мусиқишам, аранжировкашам айна ҳамин хел мешавад эснаш ба. Ники ҳозир миллӣ роҳи худаш ки мешавад. Ман ҳоли ёш, ман худам хай 43 донги бошам, ман ягон ки ман 30 ҳам наметавонам худам ба, ҳоли ёш. Ҳамон ба ман албом кӯшиш мекунам ки бачаҳоям ё ёш биям сурдом ва писанд биёд, калонсол биям. Ҳамаша дили ҳамаи худохат меоям. Ман падар санъаткор будам, ман маълумоти санъаям надорам, ман бизнесмен, ман вообще санъат ба умуман дахлам нест аст. Ман таҷикский институт ҳуҷҷатам надоред? Как санъаткор ман хондагӣ не, ман таҷикский институт менеҷмент вай қайлуқум тайёр буд, унҷо хонд тамом кард вай хондагӣ ман. Умуман ин санъат ба мероси падар мондагӣ. Ҳамин просто ман худама ҳофизам намешуморам, мусиқанавозӣ зӯрам неман. Ман как диджей гуфтам мумкин, ман мусиқашинос гуфтам мумкин. Ҳамин мусиқист нақс сарфам мерам. Дар консерт рафтам, мақсадам расидам. Ҳозир ман қоил ки метавонам, ман гуфтам ки ман то соли нав 20 суруд эснашба кун, блок мебурад ку. Лоя ман медонам чанд қил лоя андохтан нако, чанд қил сема андохтан нако, мебурад ва як хи буромдан мегирад. Овозаш паст, високиш нест, инаш ревераш мӯл шудааст, ин хел гап нест. Аслан барои шумо ё агар ҷое ки маблағ бошад, ҷое ки ҳунар бошад, ҷое ки вақт бошад, баровардани 20 тарона муаммо нест, проблема не, дуруст? Аммо бахшиш, саломат бошам, мусиқӣ ман умуман проблема нест. Илоҳ саломат бошед, мо тарафдор. Аммо як чиз бобати тақдири ана ҳамон сурудҳо чӣ гуфта метавонам? Масалан, мисли таронаи ай шӯхи дилороям ё чашмони мастӣ, мисли ана ҳамон таронаҳо ба истилоҳи имрӯза гӯем хит мешавад ё не? Албатта, худо хоҳад кӯшиш мекунем, албатта, чӣ не? Ҳаракат мекунем ки аз вай бо беҳтар шавад. Ҳозир ман ду таронаи шуморо вирди забон овардам, хумори шуниданаш гирифт. Мухлисонатон мехоҳад як бор аз забони худатон шунавем. Ман ҳозир аз модар он сурудҳое ки мардум дӯст медоранд, ҳама гӯшашон ба нағз хонда метиҳам, хабаритонро попури хонда метиҳам. Бошад. Ҳар саҳар мехезаму, ҳар саҳар мехезаму, ёдам ба ёди модарам, гул ба гул мепечаму, ҷигар кабобам модарам, модарам ҷону дилам, би ту ҳаётро чӣ кунам, модарам ҷону дилам, би ту ҳаётро чӣ кунам, ҳама меҳрам бо туву ман дигаронро чӣ кунам, ҳама меҳрам бо туву ман дигаронро чӣ кунам, ай шӯхи дилороям, ай булбули гӯёям, ай шӯхи дилороям, ай булбули гӯёям, дар соҳили Сирдарё ман раҳи ту мепоям, дар соҳили Сирдарё ман раҳи ту мепоям, гузаштам ман зи паҳлӯят, ду метр ҳар яке мӯят, ба ин зебогии рӯят адоят мешавам охир, ғуломат мешавам охир, адоят мешавам охир, ғуломат мешавам охир. Мешавад? Аҳсан. Ба 15 сол пеш баргаштан ҳаводорони шумо. Масалан, ман, ҳамсолони ман шуморо хуб мешиносем, хуб дарёд дорем. Аммо ба худатон масалан маълум аст ки насли нав, поколении нав мегӯянд ки то кадом андоза шуморо мешиносанд. Масалан, дар кӯчаҳо ино Сӯроб Отаев неми, ҳамаи овозҳо, пичиросҳо аз қафои шумо мешавад? Албатта, ин чиз ҳамин саволтонба ҷавоб оланги байба мегузарем. Ҳамин имидж, прическа, риш, ман пеши хелиш мемондам. За километр ман дига офисо мебинам, свободно мегардад, кепкаи мондагӣ, ман ӯзбек бисёр дӯстом аст, унҷо моям свободно мегардад. Аммо Ӯзбекистон биам ҳамин аксарият мешиносанд ин хел кишама. Кепка пӯштагӣ спокойно ва мегузарад, ягон вайне, ҳама ҳами куҷо набошад, Сӯроб Отаев сурудхона сар мешавад, хайрат ман ошпала ва ҳолиам хит мебурафту ва ман худам аз телевидение гирифтагӣ. Бовар кунед, худам ман амна гум кардагӣ, то қадри ман бихешудагӣ буд ки мошини светофор ва оиноям сиёҳ. Ҳаминам номер аз ёд ман 11 00 05 хотиртон бошад. А километр айку амҷа сурудхона сар мешавад. Ҳамин қолиб, ҳамин мардуми шинос. А так ҳозир ман мегӯям, ман ҳеҷ кас намешиносам. Шудааст ҳолатое ки масалан аз ҳамин шинохта буданатонам гоҳ-гоҳ афсӯс хӯрдед, ки кош намешинохтам? Ҳама ой мекунанд ки артист пулаш мӯл. Фаҳмносед? Номдор ҳамин ё родом ё дигару дигар любой соҳа кортон мефурод ку. Шумо 10 сум бошад, аввал 50 сум, 100 сум бошад. Фаҳмносед? Ин артист фалон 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 ҳама мегӯяд ки ман пула меҷошам, ой ҳама клип, ҳар як ти нархи ва хароҷоти ман, ин намедонам агар ҳисоб кунед, гуфтам ба теория, ҳар як тоне ки пуле ки мо меём, ҳамаш ҳалол, фаҳмносед? Ҳозир манам як Тошкент рафту биё, худаш 1000 сум гуфтам ҳам туракиро мебаравад, фаҳмносед? Акун дальше бошем, наворое ки ман мекардам пеш, хай ин ҳам аз ин ки худам мекунам, ин монтажи худам мекунам, хай ман ба кифоя меяш мемонад. Лекин ҳама касби душвори душвори душвор ин ба ё ҷудо ҳамин вокалисти сахт шунад накор, ё ки худо ҳамин вай шунад, ки як спонсор туи бинаду дастгирӣ кунад. А так аксарият мегӯяд, ки осон мегӯяд, не, ҳозир қиин шудагӣ. Чунки чиким шумо, ман имею в виду ҷои калома баромадам, фаҳмидосед, ҷои калома баромадам, санъати нағз дакор, клипи нағз дакор, хароҷоти калон дакор. Ҳозир ман якта, ҳозир ман ротатсияги Ӯзбекистонда мегузаштагӣ шавам ва ин, мебахшид, пулои 1200, 5000, 5000 доллар, 10,000 доллар боло гап мезанем, фаҳмидосед. Унҷо меғуронед, мегиред, дарчи боша як контракт мекунед, ки 10,000 доллар кам ба даже салом алейк намекунанд. Бобати давлати ҳамсояи Ӯзбекистон ки ҳарф задед, ман боре шунида будам, ки аз байни овозхонҳои Суғдзамин шумо аввалин нафаре ҳастед, ки кору фаъолиятро ё ҳамкориро дар шаҳри Тошканд оғоз кардед, аввалин сароянда. Ҳамин асос дорад? Асос дорад. Манам сони Ҷонибекам, Ҷонибек, ҳардумо гуфтам мумкин. Ҷонибек Муродов. Ҳардумо, дигар набуд, он вақтам буд. Аввал шумо ё Ҷонибек? Манам сар кардагӣ, намедонам, мумкин ҳарду яқин назарам ба соли 2006 мерафтам. Агар аз ман 2006 пеш рафтагӣ бошад Ҷонибек, назарам 2006 ман будам, бо худо медонад, мухлисон. 2006 ман уже даври чашмоним аст, ман уже съёмком полностью Тошкент мешуд. Сарашам ки манам намедонистам чанд, 5000 гуфт, 5000 доллар медодам, ҳамаша манам сарф кардагӣ. Сони ҳамуна камтар арзон гузаштам. Уже шумо меред, 5000 доллар дид, ман 2000 бакида мебиям, фаҳмидосед. Якта тӯй биравед, ин як мав ҳамин қиёт гуфт, ҳамин 10,000 сом бошад, сразу ҳамин неправильно ҳисоб, вай хато ҳисоб мекунам, фаҳмидосед. Ба си зарб мезанад. Артистони пулаш калон, ягон ҷо реведага ин артистони пулаш давай давай. Ин камбо долларам мегӯям, ки да ман қош несои ҳама маблағ ба фақат администратор мекунам 797 77 40. Мана як бора реклама. Реклама оиди тӯи маҳалликотон, ҳамин номерма занг 797 77 40 92 кади, номаи Шӯраҷон Отаев. Ҳама ҳамин соҳиби ҳамин саволтон бошад, фақат ҳамин номер ба ҳамин дӯстам. Як бор, намедонам, асос дорад, не, дар бораи шумо, нисбати шумо шунида будам, ки як давру замоне ки шону шӯҳрати Суҳроб Отаев ҳеҷ ҳадду канор надошт, ҳамон солу замона камтар бошад ҳам аз худ рафта буд. Шудааст ҳатто ҳолатҳое, ки масалан ба тӯю маърака аз ноҳияҳо меомаданд ба дари Суҳроб Отаев, Суҳроб Отаев мебаромаду ҳа, ҳозир ман дафтара берам гуфта, бечора соатҳо пеши дари Суҳроб Отаев истодаанд. Ҳамин асос дорад? Додари азиз, дили ҳама ёфта намешавад, ҳамаям маъқул намешид, фаҳмидосед. Ҳамин Майкл Ҷексонам ҳама маъқул не, дуруст. Кумири ман, ман шумо маъқул, лекин яктава гундор мегӯяд, дили ҳама ёфта намешавад. Як кас ман очки фурам, мегӯяд, ки ман намеяд, ки ман чӣ дард дорам, фаҳмидосед. Ман шумо ки ҳамсӯҳбат гаштам, ҳозир тамошо мемонад, ки вебе худаши калон гирифт ва як парда худаши ва ин халқ, фаҳмидосед. Ман надонам, дили кадомеш биранҷ, кадомеш биромдагӣ бошам, хеле сухано мебурд. Шояд ё ёшигӣ бе ягонташ мумкин. Ман нагуфтошам, ки ман тиллои бача, мумкин аз тарафи ман ягон хел ваштиг ба ман маъзарат мехӯрам, надонам, ҳаракат мекунам, ки дили халқи ёфтаам ба аку мо ина ҳамаша ман съёмку намегӯям, ки ман чо кадосам, тизе кадосам, ҳамон дута веша мебинам, халқ ҳаминде вай ба просмотр дако, вай ба внимание дако, фаҳмидосед. Оку ман одами зинда, окоҷони ман, ҳама чиз мешавад, якта садта мекунӣ, якта мумкин ман что мешавад. Ман худам гуфтам, ки ман бачи наз, ман таъриф ки ман мехудам, шояд давраи ёшигӣ манда шудагӣ бошад. Якта минусша мегирам, тамом, ҳама ҷо ё намор, ё овозӣ, ё дигару дигару дигар. Якун ҷигӯш мо як давре ки ман баромадам, ман ба тақлидкоро бисёр буд, ҳофизо, ман ба вид мӯл за километр фалон як овозу, ман уже мисолам аҳамиятам наметавонам кунам. Ина шумо ман як бор савол додастон, ино ман бисёр мешунавам, просто мехоҳ инсонҳое ки лицо маъқул намешавад, чеҳрат маъқул не, ёки рафторат не, суханроним ё маъқул не, фаҳмидосед. Аку ман худам ҳама маъқул кунонда наметавонам кунам. Фаъолияти санъататонро танҳо бо ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ пеш бурда мешавад? Ҳозир хеле кӯшиш кардам, худо хоҳад, ман Инстаграм умуман, ман фақат Тикток вай будам, Фейсбук будам, ҳозир, худо хоҳад, ман Инстаграмам полный ҳамаш пешрав мешавад. Телевизионҳо зарурият нест? Не, телевизионам мешавад, ҳамаш мешавад. Ҳозир Инстаграма сахт меқапем, худо хоҳад, ҳозир бо дусета агентствои Тошкент ки ҳамсӯҳбат шудам, полный пеш мебарем, ҳамаш маблағгузорӣ ки мешавад, албатта, ин корро реклама чихел спот ротатсия вай бишавад, Инстаграм биам ротатсия мешавад. Беҳисоби коллегои ман ба сахт нарасад, Тиктоку ҳамин Фейсбук ба қоил кунам, ман қоил мешавам. Ман мана бенто, ман Инстаграма оли 10 миллион кунам, мегуфти гапо. Ҳамаш мешавад, фаҳмидед? Ман чизо проблема не ман ба. Уҷо пул мегурон тамом Инстаграм ба. Фаҳмидед? Ин чизои ман саркадиги ман даже намедонистам Инстаграм чиз. Фаҳмидед? Ман солош ки 2005 ман YouTube каналам буд. 2005 2010 чӣ мегӯяд Инстаграм буд. Ман ин корро ман сар кардем кои ман фаҳмидед? Ман монда шудем, ман парфюм сети чоти пароли ман просто ки ёфтам ки нағз буд, ман инсон эътибор намедодам. Ҳамкасбом ки мехоҳам ки не надо это всё ҳалол брори, то ҳам реально кунам то ҳамин чизе. Аммо ҳаққони просмотр шавад, аммо пулаки кида мешавад ҳамин корое. Фаҳмидед ми? Ҳаққони бинад ҳамин чизе. Баъзеи мебинед, на комментарияш ҳалол, на дига ман амна эътибор намедиҳам, ҳама ман дуруст дага Инстаграм, фаҳмидед? Яъне дар Инстаграм агар иштибоҳ накунам таргет мегӯянд. Таргет. Ҳамин таргет аз нигоҳи шумо дуруст аст? Дуруст. Дуруст. Мабодо рекламаи маҷбурӣ ҳисоб намешавад? Не, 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 не. Ҳозир ман гӯш кунед. Ман ҳозир, например, мана масалан бинед, Суҳроб ако, ман шуморо дидан намехоҳам. Мисол. Ман шуморо дидан намехоҳам, аммо вақте ки шумо ҳамин ягон навори худро таргет сар додед, вай хоҳ нохоҳ дар ман пайдо мешавад. Ҳаққони кузато вай дурӯғинчак не, вай аламу чӣ кунед, аламу чиз? Чӣ шумо аму хейтеро мегӯем ку? Хейтерам қабул кардан накунам, фаҳмидед ми? Хейтерам қабул ваям реклама як намуди, фаҳмидед ми? Аму хейтеро, ҳама мухлисои сахти аму хейтеро, фаҳмидед ми? Ами ҳамаш ба одат кардан ку. Просто чӣ гӯем шумо, ман гуфтам ки фаҳмем ки ҳамин Инстаграм, ман аз гӯш ман чӣ мекунам? Ман например, ҳамин ҳатто судома чӣ хел ман эфир ба рай мекунам, пулаки реклама мекунам, аму зӯрам ба зӯри шумо мерад вай. Шумо тамошо мекунед. Маҷбур. Ҳа, шумо маъқул ним блог мекунед, фаҳмидед ми? Лекин ҳаққони мерад. Мухлисои худам омдаам мегирад, фаҳмидед? Вай ба мерад, чунки вай калом. Вай талкат мекунед барои вай, агар дидед ки вай бо машҳур шавад, бо дучанд вай просмотр калом мешавад. Ҳаяташ миллион миллион просмотр мешавад вай ҳаққонӣ. Представить кунед пулки ҳамаш рафт ме, автоматически акун чӣ кунед шумо инҷа дута миллионна қапат, сразу 10 миллион чӣ кунед шумо 500 ҳазор мезанад, но это неправильно. Худата фиреб мекунем. Ҳамон солу замонҳо, масалан аз соли 2003 то 2009 ро ба инобат гирем, агар таронаҳои муштараки шумо бо ҳамкасбонатон кам буда? Дуэтхонӣ ганда мебинам, честно. Хондаги ману ҳозир ки мехонам, худо хоҳад барои ман Ӯзбекистон ба пока типа связам ҳаст ва кор фаҳмдан дар кор оддӣ ки фаҳмонам. Акун ман намекардам, ман ба худо хоҳад шансҳои калон бисёр ёр дӯстонам аст. Ҳамона ҳозир ҳаракат мекунам, мешавад, акун маҷбур ман дуэт хондан боз. Фаҳмидед? Ман ба калом биронам накун, арени калом биронам ман дар кор. Ҳаракат мекунам ки хондам ба. Яки пеш ман лекин зид дуэт хондам, честно. Рад мекардед пешниҳодҳоро? Рад мекардам. Хондик бошам, ду-се кас ки хондаги ман мисол Ғолибҷон ки хонда будам, сони ман Хуршеду акошки Чорбоғи боло хондаги бача ва додараш Суҳроб Меомиҷон ки хондам назарам. Шуд дики се дуэт ман халос ман назарам. Ҳа хуб, киро эътироф мекунед аз ҳамин Суғд, аз ҳамин шаҳри Хуҷанд гӯй? Ҳама зӯр, ман кордор намешавам, вале пеш баравад зӯр. Ман ягон касба, ягон монигимам несту, гандиам намекунаму, нағзам намекунаму. Киро гӯш мекунед? Каждый аз инҷа ман аз инҷа ки гӯш мекунед? Ман честно, гап рост чӣ мегӯям, мусиқии тоҷикӣ ман фақат Далер Назаров гӯш мекунам, Шабнами Сурайё гӯш мекунам, чунки молодец, как ҳама ҷата Шабнами Сурайё ман мефурод гӯш мекунам, бо ки гӯш мекунам, ҳам телефи Душанбе гӯш мекунам ман бачаҳоя. Аз Толибҷонро гӯш мекунам баъзе. Исмоилов? Чизошо ман пештар ҳозир забашта гӯш мекунам, ман мефорид давош судош нағз. Акун чӯ зеш ба дилам мондагӣ аз ин чиз телевизор мебинед, ҳофиз дига мешавад, мусиқӣ як хел чиз. Ман гӯш кунам, ман чизи худам, ман 2000 чанд 2000 аз ман рафт мен чизо 2004 2005 мо айшухи хондам, ҳам ба қапи шуду дигуру далчи болши национальный асосгузор ман шудам, охир ин чиз бе ҳам тикет браз имею в виду чисто национальный не, смешанный имею в виду современный. Ман худ ман любой санъаткор пурсид, номи ман намегӯяд. Хуб. Акун то кае ин дига мусиқиам охир дига навзушам аст ку. Сони они чӣ гӯ якта фақат акун тӯй намешавад ку охир. Бинед ҳам ту манами чиз бурафта мегирад. Ҳофиз дига мешавад, мусиқиам як хел. Ин чизеша гӯш кунам ман окои ман. Ин чизе ки гуфтам, инаш инаш ман надонам қайд писар бошад, ман он кас ба кӯшам не, гандиам намекунам, нағзам намекунам, пешравишон хонам ҳамашон. Ман раҳам дига, ман гуфтам ки ман худам бу уверенный одам. Ман он чи ки мухлисон мегӯянд, дигар дигараш мегӯянд, ман якта саломатӣ ман намегӯяд, тамом. Ҳамин саломатӣ ман дод, ман худам мусиқӣ ҷош ба мондагӣ. Ҳай истеъдод ҳаст, фикраш уже фақат бача чо кунам, туям мешавад, пулам мешавад, амин анда. Фаҳмидед? Вай ки пешрафта намешавад ку. Чунки дар минтақаи мо даромади молиявии санъаткорон танҳо аз тӯй аст. Акун як хел фақат тӯй она неку, хай мекунем. Акун ҳозир халқи моям аксарияти мардуми Хуҷанд ҳамин шуда ки фақат суруди тӯёнӣ қабул мекунад. Бовар кунед, ман ба як соат вақт дид, 5 та ман хел суруд месозам. Як соат вақти 5-та суруд месозам, пештон якташ адигиш мондум намешавад. Просто ки ҳамин чиз ман калон шудам, ман чизе ҷоша гӯш кунам уко. Зигим шумо ҳамон як ноле метавонад ми ҳама ҷома нола, якта будигиз, дута будигиз, охир ва вечный хин коко. Алемисон пеш намерим куҷо. Однообразие. Однообразие. Ҳамин чизо аз байн равад, ин аз насли нав мебурад ку, ин таъсир мекунад, ана ин кард ку, вай афзоиш меёбад. Фаҳмидастед ми? Ин ҳозир фақат национальный фақат пеш рафтааст, ҳам ҳозир нав саркозга бо ҳамин чиз, ҳамо чӣ мемонад? Национальный мемонад меохӯ. Сони ба мерем, аз ман Тошкент тоё мегузарам, любой ритм рақс мекунад. Мефаҳмед? Ана арабский шай, ана испанский шай, дигару дигару ҳамаш ба рақс мекунад. Хуҷанда фақат дута ритм. Ҳозир хай мана офарам мода шудиги, сета мана гӯйда. 7/8 ҳам қани абози буромдиги кам редкаде. Диско уфор, 6/8, 4/4 диско, фаҳмидасид? Техно. Тамом дута ритм ҳамин алиш мешавад, тамом. Дигар чиз рақс намекунад. Бай хел намешавад. Сӯробаго, зимни суханрониятон масалан маълумот додед, ки ду писар доред, чанд сол ҳастанд? Калоним ҳозир 18 медорад, хурди мактаби сенздаҳ мехонад, панҷуми синф. Чаро ҳамин тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ симоҳои фарзандонатонро намебинем? Не, ман дар Фейсбук сураташо мемонам. Ман ин шахси оилама реклама мекарда ки инсон нест. Ҳаракат мекунам, ки фақат мавзӯи оиди ҳамин эҷодиёти ман бошад. Оила паси парда. Хушбахт меҳисобед? Ҳамаи 100%. Чаро кӯтоҳ карда истодаед ҳамин мавзӯъро? Не, ман оиди фақат эҷодотам дар ҳамон интервюам ё ҳама ҷо ё маърака ё дигар бисёр мепурсам мухлисон. Ман фақат дар бораи эҷод, ман шумо как Сӯроб Отаев бренд ҳамин буромда номдор шудамин, чӣ қадр савол тито ман посух медиҳам фақат дар мавзӯи Сӯроб Отаеви эҷодиёташ. Лекин оила ё ҳаракат мекунам ин мавзӯъро баён накардам. Чӣ унвонҳо доред дар ҳамин ҷода? Ягон унвон гирифтед? Ман бисёр, ман гордость Тагдийской области унвоном аст, ифтихорномаи раиси вилоят соли 2006 гирифта будам, аълочии фарҳанг ҳастам, бо якчанд ҷоизаи андалӣ буд, чи маркази ҷавонон мешуд, конкурсҳо ҳастам. Аз чӣ метарсед? Аз тӯҳмат метарсед? Ман ҳамаша дидагӣ кӯем, ман тӯҳматам зиндагӣ, дигару дигару дигарши яготаша вай намекунам. Худо мепутам тамом. Ман ҳама ҷо дида бурам дига кӯҷа. Ман ҳозир медонед, ман чанд сол бо санъат ба одамизод манам ҷиёрдӯстон пештон механдад, ҳамкорӣ мекунед, шоди шарик мешед, намедонед ку чизе капора мешад. Фаҳмидастед? Ман ҳама одамонам дидагӣ. Аён кас ман ҳамаҳо мана сабабгор шудагӣ, ман ҳамин дараҷа расидагӣ. Ман лекин шукр мекунам, фаҳмидастед? Ку ман номашон намегирам, предательство это ҳама вай, де, худатон нағз медонед. Бисёр меня много предавали на русском месте. Ин оиди ё дигару дигару дигара дигараш сафсатҳои бекора буровардан мегирад. Тако зегам шумо ҳамон дута беақлде ки мегапа мебарорад, инас боварка мешинад. Им интересно, понимаете? Ман мне вообще писанд намехоҳам, ёш будем сарчанда сахт расид. Сони дидам ки ин чизо ман вообще ман ҳозир дахл надорам ин чизо, даже парво намекунам. Ҳамашам сину сола мерад ку, одат ка мебаравӣ. Сарашанда вай мешуд, ҳамин қадр кӯшиш мекунӣ, гапҳои беспантови вай мебахшид, вай безеб менавистанд. Агар суҳбати имрӯзаро бо суҳбатҳои қаблии шумо қиёс кунем, яъне муқоиса кунем, дар суҳбати имрӯза саволҳои нав ё ҷавобҳои нав аз тарафи шумо буд? Ё такрор буданд ҳамаш? Такрорам будану навошам буд. Ман оиди насли наврас гап намезадам, оиди намун тӯҳмат, хай гуфта будам ин чизаму. Биёед ҳамин дар бораи тӯҳмат гуфтед, бо ҳамин ҷанбаст мекунем. Бо ҳамин ҷанбаст мекунем. Агар иштибоҳ накунам, дар ягон интервюятон шумо бобати ҳамин мавзӯъ ҳарф назадед. Назадем. Ман Аврупо будам, ман Тоҷикистон будам, надонам чи мебуранд гапо. Мне это не касается. Тахминан кадом сол буд? 2014 буд назарам. 2014 буд. Ин бофтаҳои халқ буровардан мекард. Ман донам ин чизе кадом қасд ки мебаранд. Ман бимонанд бисёр, ман хеле ҳисоб боварам намекунам. Барои чи ба исбот кардан ҳамун солу замоно шумо ҳаракат накардед? Зачем мне доказывать кому что-то? Не хочу, ман дакорам не. Ман нестям иҷода гап задан гирад, ман хуб намехоҳам. Ман даже намедонистам ин чизе, ман намедонам даже ман худам ба интересно навориш ман бинам, ман мошинама тӯҳфа мекунам гуфтам, аммо арзиши мошинам 20 ҳазор чанд ҳазор қимат буд. Вале ман калити доштам, ҳам ту метиҳам гуфтам. Нест ман чизе куҷо, ман ки зиндагӣ ки хоб мерам. Им маъқул ми обсуждать кардан гирам. Мне это не интересно. Шояд ин нишонаи воқеан ҳам машҳур шудани шумо бошад. То машҳур нашавӣ аз қафоят. Ман озтакум айна камба ман бисёр менависам, манам бояд бор дигар мегӯям шоҳиди оиди ин. Бисёр одамои ман мемиранд, ман просто блока мепатам тамом баҳояд. Вай тойхона равшаниш нест, чун фалон фалон намедонад ку вай вай мона. Бисёр ҳами оиди менависанди ман ба. Ин ҷудо такаббур будасан, вай ми офтоб баланд будасан, инҷа ман бекоб айранг намекунам, намедонад ин чиза. Ман якташ бада гизад мекунам, дуташ бада, ин қабда намешавад. Эй модари биҳиштиям, ман ҳамдами рози туям, меҳри ту дунёи ман аст, бе ту киям, бе ту чиям. Эй модари яктои ман, яктои бе ҳамтои ман, бо ноз парварди маро, ту давлату дунёи ман. Чашмони масти ҷодуят девона кардааст маро, зулфу абрӯи сиёҳат афсона кардааст маро. Чашмони масти ҷодуят девона кардааст маро, зулфу абрӯи сиёҳат афсона кардааст маро. Мешавад? Саломат бошед. Саломат бошед. Бизор ҳамин гуна таронаҳои мондагор дар эҷодиёти шумо ва дар эҷодиёти дигар ҳамкасбонатон зиёд бошад. Гарчанде ки имрӯз таронаҳо мисли ана ҳамин таронаҳо хит нашудосиянд ё мондагор нашуд. Мешавад. Дуогӯи боштон албатта мешаваду халос. Шавад ило. Мешавад. Аз они дигар ҳамкасбонатон ҳам шавад, чунки афсӯс мехӯрем аз он. Ман мехоҳам ки Тоҷикистон пеш барад, ҳама зӯр шавад. Ман бори чӣ гап задам ки фақат акун натсионали миллӣ не. Аз чаро худатон масалан наслҳои навро гирифта дар ҳамин ҷода тарбия шогирд доред? Ҳаст, ҳозир ман худам шогирд толюкои ман. Анго ҳозир эсаш бо худо хоҳад тарбия мекунем, ҳаст. Ман ҳаминам намефаҳмам ки ҳоли худошон чи санъат ҳамин хел ваяш ки як 20% намедонанд, 50 та шогирд дошам, ҳама инашам намефаҳмам. Устод бояд ман суд мехонам, исту нест фаҳмам, ман реально мегӯям, ман фарш бисёр мехонам. Ман вай худам вол насуд хонда мезанам, вай ба чи хел ёд метиҳам ман? Ё ки ҳамин кор ё дигару дигараш баде. Як чиз нишон ти ки вай ба вай монанде, вай шогирди ту гуфт. О худам ман шогирд ҳар рӯз меомӯзам. Бовар кунед, ман чи хел фаҳмам бо ман 80 та шогирд бошад. Ин ман чи хел фаҳмам? Устод худаш вай оли шогирдам тигири. Ман бисёр мебинам именно Хуҷанд ба 80 та шогирд қатор. Вай ту худат устод нею? Ман худам ягон ҳоли процент худам устод намесавам. Ман худам уверен мешавам, ақаллан соҳиби устоду майлаш натонам, ман майлаш офизи устод шуда наметонам. Шояд ман мусиқанавозиам устод шуда наметонам. Ҳамин соҳиби компютер мастеринг он чи ки вай ба ман, агар ман ба ревиш ман бурод, ман чӣ вале? Ман беписам шогирд мегирам. Ин дигар мавзӯъ. Ман чунки ман шумо профессионал. Ман дабромадам. Фаҳмидед, ман ҳамин ки калон шудам. Лекин ман худам вале ман сурудхони нағз не, ё ки мусиқанавози нав не, ман вай ба чизе ёд медиҳам. Мегӯяд ки шогирдам. Ман ман намедонам ин саволу ман бахшишу ҷавобам наметиҳам, ҷавоби ман ҳамин. Дӯсти ҷон аз азал тоҷику ӯзбек, мисли шеру ғазал тоҷику ӯзбек. Дӯсти ҷон аз азал тоҷику ӯзбек, мисли шеру ғазал тоҷику ӯзбек. Лафзи ширинашон вирди забон аст, мисли шаҳду шакар тоҷику ӯзбек. Лафзи ширинашон вирди забон аст, мисли шаҳду шакар тоҷику ӯзбек. Тоҷику ӯзбек, тоҷику ӯзбек, дӯсту бародар тоҷику ӯзбек. Тоҷику ӯзбек, тоҷику ӯзбек, дӯсту бародар тоҷику ӯзбек. Шумо муваффақат. Саломат бошед. Ин суруди нав, оли худо хоҳад албомҳои навба ҳамин то соли нав мумкин тайёр шавад. Бизор ҳамин гуна шавад. Суҳроб ако, як бор дигар барои омаданатон ва барои ҷудо кардани вақтатон ва барои ҷавоб додан ба ин қадар саволҳои мо сипоси бепоён. Ташаккури зиёд укои азиз. Пешравии каналатонро хоҳонам. Хонаободии мардуми тоҷик бисёр ҳама хонадон фақат тӯю сур бошад, тантанаҳо фақат хурсандию мардум маблағашон сарф кунад. Мо санъаткоро фақат омода хизмат кунем. Ҳамина хоҳонам ки фақат Тоҷикистон пешравӣ бошад. Мардума фақат кисашон пули доллар пур бошад. Саломат бошед, ҳамин гуна бошад. Дӯстони азизу арҷуманд, ин қадар суҳбат кардем, ин қадар савол додем ва ин қадар, агар содатар карда гӯям, заҳмат кашидем. Ин ҳамаш бо талабу дархости худи шумо, ки борҳо дархост мекардед, борҳо мухобот, яъне комментария мегузоштед, ки Суҳроб Отаевро даъват кунем. Ман ниҳоятан мо хоҳиши шуморо ё гӯем гуфти шуморо иҷро кардем ва гуфтанӣ ҳастам, ки боз киро дидан мехоҳед дар барномаҳои минбаъдаи мо, бозам поёни навори мо нависед. Тансиҳат бошед. Агар малоли хотиратон наояд, ба ютуб канали мо обуна шавед, зеро ҳама талоши мо барои шумо аст. Ва ман аз номи шумо як бори дигар ба меҳмони барномаи мо, ба овозхони дӯстдоштаи шумо Суҳроб Отаев ҷони сипос мегӯям, ки дар суҳбати мо буданд. Ва албатта, ин охирон суҳбати мо нест, агар насиб карда бошад. Худо хоҳад, албатта, худо хоҳад, иншоалло, 2025 бигор насиб бошад, дидори ҳамдигар мегардем. Саломат бошед, тансиҳат бошед, ягон вақт бемор нашавед. Ай шӯхи дило барои ту намонам беҷо, бегули рӯи ту.